салом салом дӯстони азиз, як хушхабар дорам ба кулли тоҷикистониён. Духтаракои азиз, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ҳамин видеои мана дастгирӣ кунед, лайк, комментария монед. агар малол набиёд дар сториси худатон ё ба наздикони худатон поделиться кунед. Ин хушхабар чи аст дӯстони азиз. Рӯзҳои гузашта основатель крупни компания Валбрес Татьяна Ким ба Душанбе парвоз кард ба нияти кушодани Валбрес дар Тоҷикистон. Он нафарое ки мехостанд ки бизнеси худашона кушон аз сабабе ки шаҳрванди Россия надоштан барои кушодани ИП азият мекашиданд. Марҳамат дӯстони азиз, рӯзҳои наздик иншоалло дар Тоҷикистон ҳам ин кор шурӯъ мегардад. Метавонед шумо бо шаҳрванди Тоҷикистон буданатон кор ва фаъолияти худатонро пеш баред. бо министри ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода шартнома бастанд. Анакнун интизор ҳастем ки рӯзҳои наздик иншоалло ба кор шурӯъ мекунад. чанд нафар бо ҷои кор таъмин мегарданд ва ба ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон имконият мешавад ки бизнеси худашона сар кунанд. хеле ки ин ширкат ба мо маълум аст, духтарот дар дигар давлатҳо аллакай вуҷуд дорад, дар Қазоқистон, Қирғизистон, Беларусия, Армения, Россия. мана иншоалло дар Тоҷикистон ҳам кушода мешавад. шумо метавонед ки аз Тоҷикистон истода бо дигар давлатҳо бори худатонро фурӯшед. бисёр занҳои мо пурҳунар ҳастанд, аз дасташон дӯзандагӣ мебиёд, пазандагӣ, ҳарчи аз дасти занҳои тоҷик мебиёд. ин шансҳои аз даст нати духтаро. дӯстони азиз, аз ҳамин фурсат истифода бурда ман ҳамаи шумоёнро ба командаи худам даъват мекунам. ман худам дар ин соҳа чанд сол аст ки кор мекунам, роҳи бизнесе медонам ва чанд нафар шогирдои аз даст баровардагӣ ҳастам. шумо ҳам метавонед ки ба командаи ман дохил шавед. духтаро, барои шумо тарзи корро меомӯзонам, тарзи бизнеса барои шумо ёд метиҳам. номерое ки дар рӯи экран мебинед ин номерои ватсаби ман аст. духтаро, марҳамат.